салом дӯстони азиз, дар навори имрӯза барои шумо омода намудани дастури навро ки яъне мурғро чӣ гуна бо як дастури нав дар тафтон омода кунем пешниҳод мекунам. Чӣ тавре дидед дӯстони азиз, мурғро дар аввал тоза карда мешӯем, баъдан намак мурч карда ҳамин гуна мемолем ва дар дохилаш як лимон камтар, яъне дохили мурғ мекунем 2 барги лавлави рис ва 2-3 дона дандонаи сирпиёзро ҳамроҳ мекунем, мегузорем ба муддати 30 дақиқа дар тафтон. Баъд дӯстони азиз, дар ин ҷо шумо метавонед ки мувофиқи табу завқи худ, яъне аз сабзавотҳо истифода баред. Чӣ тавре дидед, ман картошкаро яъне майда кардам, равған, мурч, намак карда бозам ҳамроҳи мурғ яъне дохили тафтон кардам ба муддати 25-30 дақиқаи дигар. Ва дар ин ҷо ногуфта намонад дӯстони азиз ки сирри болаззату бомазза шудани мурғ маҳз анамин соусаш аст ки бениҳоят таъми мурғро бомазза мекунад. Чӣ тавре дидед, яъне барои соуси мо сливочное масло, томатный паста ва кетчупи тез, мурч, намак, сирпиёз, 2 қошуқ сои соус ва 1 қошуқи дигар шакар, бозам яъне приправаи мурғро ҳамаашро ҳамин гуна омехта мекунем ва омода мешавад бениҳоят як соуси бомазза. Ва баъд аз 25-30 дақиқа мурғро аз тафтон мебарорем дӯстони азиз ва анамин соусро ҳамаашро ба рӯи анамин картошкаҳо ва мурғамон мемолем ва бозам ба дохили тафтон ба муддати 20-25 дақиқа мурғу картошкаро мегузорем. Ва ногуфта намонад дӯстони азиз, бо ин дастур ҳатто устухонҳои мурғ ҳам яъне пухта мешавад. Бинед, бениҳоят як дастури нав ва ишҷиёвар. Бо ишҷиё бошед то наворҳои оянда.